Салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре, ки ҳама вақт дар бар мунед, комментариҳои хуб менависед, дастгирӣ мекунед каналмона ва боварӣ доред. Хубе иншаллоҳ ҳар яки шумо. Дар ин видео дар якчандин масъала шумода маълумот мерасонем, ки барои нафарҳое ки ҳуҷҷат надоранд, нафарҳое ки ҳуҷҷат доранд, РВП, видножителство ва ё шаҳрвандии дутарафа доранд, ҳар яки шумода бигем ки дахл дорад. Навора ҳатман то охирша тамошо мекунед. А якчанд хабардор мешавем беҳтарин ай. Ва лайк ҳама ҷиқем то ки навор паҳн шавад, дигарҳо ҳам хабардор шаванд ва барои пешравии канали мо ҳам беҳад дастгирӣ хуб мешавад. Ногуфта намонад, нафарҳоеда ки билети ҳавопаймо ай куҷое ба куҷое дар кор мешавад, номерҳои мондагида муроҷиат карда ба дили пир харидорӣ кардан метавонед. Дар WhatsApp муроҷиат кунед, беҳтарин ай. Ва сар мекунем мавзӯъро. Ма бигем як чандин наворҳое ки охир мемонум, ҳаракат мекунам ки комментариҳоша ҷавоб гардонум ва дар уҷа саволҳое меояд ки ҷавобҳои аниқ надорад. Масъалан чӣ хел ҷавобҳои аниқ надорад? Ҳолатҳое ҳастае ки дар қонун дигаргуна омадагиай, вале ҳолате ки ба мардум мешавад дигаргунаай. Якеша номбар мекунем. Масъалан меган бародар Абдуллоҳ мо ҳуҷҷат надорем. Ба ватан бирем, депортатсия намекунам, бо омадан метавонем, ягон камбудӣ намешавад. Хоб, аввалан мегирем, шумо дар Россия будан беҳуҷҷат ихидиш қонунвайронкунӣ. Ва баъдан бо қонуне вуҷуд дора ки 90/180 қонуни даромад ва баромад, ки нафарҳое ки беҳуҷҷатанд ба Тоҷикистон ки рафтанд бояд 90 рӯз бестанд ва баъдан биёянд. Фақат беҳуҷҷатҳоро дар назар дорем. Вале ба мардум ҳолате шидагие ки ҳам штраф доштагианд, ҳам ҳуҷҷат надоштагианд, ҳам ба ватан рафта 90 рӯз наистода омада патент кардагианд, ягон камбудӣ шидагӣ нестай. Ва шидагие ҳолате ки рафтагианд, омадагианд, барои шумо пеш ҳуҷҷат надоштем гуфта гардондагианд. ё ки рафтагианд, 90 рӯз наистода омадагианд, бигем шумо қонуни 90/180 вайрон кардем гуфта, ай ҳамин сабабам гардондагианд, ки қонуни 90/180 то 31 декабра деистовад мекунад, баъд ай вай дар 1 сол 90 рӯз мешавад. Яъне дидем ки чӣ гуна ҳолатҳо шидагиай. Ма фикр мекунем ки на фақат ки ма ҳеҷ кас ҷавоби аниқ гуфтан наметавонад. Ҳамин гуна вазъияте мо ба шумо мефаҳмонем, шумо худтон хулосатона барорем. Ё ки масъалан патента мегирем. Патент дар қонун ҳамин хел омадагиай, ки дар ҳолати аннулировать шидан фарқият надорад, чека намеспорем ки аннулировать мешавад, ё ки уведомление намекунем ки аннулировать мешавад. Агар ки аннулировать шавад, ай рӯзи аннулировать шидагӣ шумо баъда 1 сол бояд ҳуҷҷатҳотона супорем ва баъдан ай нав бигирем. Вале ҳаст нафарҳое ки чандин маротиба аннулировать мешавад, мераванд месупоранд, бо мегиранд. Ва бо дар байн ҳаст одамҳое ки мераванд месупоранд, мегӯянд шумо баъда 1 сол биёед патент гиред. ҳамин гуна вазъияте бигем. Нафарҳое ки мегӯянд ки ай Тоҷикистон омадан чӣ гуна назар ба пештарара бигем хела хубтар шидагие, вале ай тафтиши дуюмбора мегзаронанд. Чӣ хеле ки дар ҳар як навормон мегем ҳаракат кунем мақсади омаданатона фаҳмонда тонен ай телефон ягон камбудӣ наёбанд, иншаллоҳ мегзарен. Ва умедворем ҳамин тафтиши дуюмбораша ай байн бигиранд, беҳтарин мешавад. Дар масъалаи билет ма як бор дига шуморо маълумот расонам, ки нафарҳое ки ай Тоҷикистон омаданин, агар шуморо ай Тоҷикистон гардонанд, кадом авиакомпанияе ки бошад, ҳамаи сумми шумо возврат мешавад. Вале ба Россия ки омаден, билет месӯзад ва ин тараф бепул рӯй мекунад. Ҳастанд шахсиятҳое ки барои граница гузаштан ба тариқи ҳавопаймо Армения ё ки дигар шаҳрҳоро мепурсанд, мо ба шумо тавсия наметем. Барои чӣ? Шид ҳолате ки рафтанд омаданда камбудӣ ёфтанд, гардонданд, гуфтанд шуморо Армения обратно рӯй мекунем. Барои Тоҷикистон рафтан бо бигем ай сари нав билет мехарен, ҳамонам агар бо ҷо бошад. Ҳамаи ёро бар назар бигирен. Аз шахсоне мегӯянд ки мо ҳуҷҷат надорем, дар рӯйхат қарор дорем, метавонем ки худмоне ай рӯйхат барорем. Бигем ки то қонунӣ накунем, бароварда намешавад. Чӣ хеле ки дар навори гузашта гуфтем ки нафарҳое ки ҳуҷҷат дорем метавонед ба вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ҳуҷҷатҳотонро рӯй кунед, ай рӯйхат мегиранд. Шумо ҳам бояд ки ҳамин гуна ҳуҷҷат карда, қонунӣ карда ҳуҷҷатҳотонро рӯй кунем, баъдан ай рӯйхат гиранд. Мегӯянд ки граница гузарем, барои границарам чӣ хеле ки дар аввал фаҳмондем, инам ҷавоби аниқ надорад. Ҳар гуна ҳолатҳо мешавад. Шояд гузарен, шояд нагузарен. Хоб,
баъдан бигем худмон дар шабакаҳои МВД ё ки юристҳо ё ки ҳаракат мекунем ки дар ҳамин сайтҳое бошем ки хабарҳои нав шавад ба шумо бигем барвақттар хабар расон кунем. Вақтҳои охир чӣ ҳолатҳо шидааста ки кордиҳандаҳоро бисёртар штраф кардаистиянд то таги 1 миллион, ҳатто як навора дидам ки бигем патента 1-2 рӯз дер месупорад, патент аннулировад мешавад, меоянд тафтиш мебинанд патент аннулировад шидагиай, нафаре ки кор додагиай таги 1 миллион штраф мекунад. Ба чӣ мақсад ман инро гуфтам ки яъне агар ҳамин хел сахт қапидан гиранд, ҳамин хел корхонаҳоро штраф кардан гиранд, нафарҳои беҳуҷҷата кор ёфтан қиинтар мешавад, ҳуҷҷат кардантон хубтарай. хуб, як қонуни дигар ки ба имзо расидагиай, вале ай 25 январи 2025 ба кор медарорад ки ба кадом нафарҳо дахл дорад, ин бигем дар статьяи 7 статьяи 9 дигаргунӣ дохил кардагиай. яъне пеш мешид ки барои РВП ва ё видножительство гирифтан ЗАГС мекардан, мерафтан ҳуҷҷатҳошонро месупоридан. ай 25 январи 2025 агар ЗАГС ам кунед то 3 сол зиндагӣ накунед, супоридан наметонед. нафарҳое ки ба основанияи ЗАГС хоб РВП видножительство гирифтагиен ё ки ягон кӯдака дар номтон оформид кардагиен баъд ай 25 январ ҷудо шавен ё ки кӯдака ай номтон барорен, метавонанд ки аннулировать кунанд. хоб шахсоне ки бигем ки барои гражданство ЗАГС карданин, инра бар назар бигирен. аввалини учётам бигем ки бисёр мепурсанд дар комментария. хоб иёро мо ба 3 гурӯҳ ҷудо кардем. Дар як навор ман гуфта будам, як бор дигарам мефаҳмонам. нафарҳое ки нав мегирен шаҳрвандии Россияра, шуморо аннулировать мекунанд дар ҳолати дар байни учёт намодан. вақтҳои охир беҳад сахт қапидагиам. ман якчандин наворҳоро бо дар телеграм канал ма мондагим ки нафарҳое ки мегиранд дар байни учёт намемонанд, аннулировать мекунанд. инра бар назар бигирем, баъдан бигем ҳуҷҷатотонро супорем. бо як гурӯҳи дигараш бигем ки баъдаи 1 сентябри 2017 супоридагианд. шумо да мо чӣ мегем? ҳаракат кунед да отделени нағалтен, ягон административни правонарушение, яъне ягон камбудӣ накунед. бигем ки оли камбудӣ нашида, фақат камбудӣ шидагиай ҳамвои шуда ки ягон нарушения кардагианд. нафарҳое ки то 1 сентябри 2017 гирифтагианд, шумо беташвиш. барои чӣ гуфтем мо ай 1 сентябри 2017 ҳамин шаҳрвандии Россияро барои ӯе аннулировать кардаистиянд ки присяга қабул кардагианд, ваъда додагианд ки қонуну қоидаи Россияро қабул мекунанд, вале дар байни учёт мондагӣ нестанд, ки маълумоти бар дурӯғ додем гуфта аннулировать кардаистиянд. нафарҳое ки пеш аз 1 сентябри 2017 гирифтагианд, то вақта присяга набуд. ва ман якчандин наворҳоро дар ютуба мебинам, бигем ки як камтар воима карда мефаҳмонанд ки то 22 ноябра бигем ки агар дар байни учёт намонем ҳамаи шаҳрвандии Россияро аннулировать мекунанд. не, и бигем ки барои нафарҳое ки нав мегиранд ва ё нафарҳое ки супоридагианд ҷавобшон баромадагиай, вале гирифтагӣ нестанд шаҳрвандии Россияшонро, ҳамон бигем ки отказ мешавад тамом. нафарҳое ки гирифтагианд не. умедворем фаҳмонда тонистагем, ягон ҷоша хуб нафаҳмонда бошем ё бошад саволе ки бигем дар видео нагуфта бошем, дар комментария нависем, ҳаракат мекунем ҷавоб гардонем. раҳмат ҳар як нафареда ки навора то охирша тамошо кард. боқӣ паноҳи Аллоҳ, миннатдор май ҳаматон бошем.